Дар меҳмонии телевизиони Баҳористон ватансаро Тобиш Ҳилолӣ. Ки сарсупурдаи ватан ману туем, ману туем. Ғайр аз суруди ватан, боз дар кадом мавзӯъҳо суруд доред? Модар, ки ҳамвожаи ватан аст. Ба корҳои ҳамсаратон ёрӣ мерасонед? Дар хуни ман ғурури ниёгон нуҳуфтааст, хашму ситези Рустами дастон нуҳуфтааст. Зеҳни сунъиро шумо чӣ гуна қабул мекунед? Марҳамат, якҷоя мешунавем. Ватан бар ҷалолу ба шонат қасам. Олитарин буд, бисёр хушам омад. Чӣ гуна касбро бояд мо интихоб кунем? Ҳамин ҳозир дар зеҳнат кадом касб чарх мезанад? Агар шумо ба ҷои мо мебудед, чӣ кор мекардед? Ҳамин орзуро мекардам. Шоми якшанбе, соати 19:30, дар телевизиони Баҳористон моро тамошо мекунанд.